ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобини канали Савдо Теҷа. Имрӯз 29 марти 2026 сол навори хонаҳои арзон. Нархҳо дӯстон имрӯз аз 13000 сомон ай. Бовар мекунед ами навора тамошо кунед, баъд мефаҳмед. Аз 13000 сомонӣ. Хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ, лимпопҳои фурӯшӣ. хуб, хулоса ки беҳтарин навор шид, маъқултон мешавад. баъд бо дорем аз Душанбе 99000 сомон ҳам хона дорем дӯстон ки 24 квадратай дар аминӯза навор. баъдан барои реклама WhatsApp мегзорам. чизе ки дорен, масалан барои реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед. ҳамин видеода дӯстон ҳама каса лайк рамонен, дар ҳамин канал обуна шен. лайкҳое ки шумо мегзоред навораи моро то мебарад дӯстон. навора шурӯъ мекунем то охир тамошо кунем дӯстон азиз. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Савдо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Туркистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷилигул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами навораи Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ дӯстон. бовар кунед канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, Уртабуз дар Ганҷрес қарор дорад. 2.5 сотиқ ду хона, кухни, калидор, гирдаш маҳкамаи дарвоза карда метан. ами территорияи Уртабуз дӯстон гарени обод шидастай, чунки хай раҳора через колхоз хто медонем ки ами раҳо асфалт шидастай. иншоалло ки ин сол солҳои дигар ӯ тарафо гарени во қимат мешавад бача азиз. кадомитон пака сум дорен, ами тарафо бо далши қимат шидастай, обод шидастай. ин ами хонара 240,000 мегӯяд. 2.5 сотиқ ду хона, далши ремонт рафтастай, мекуна мета, дарвозара мечаспона мета, об астай, свет астай, бениҳоят шароитҳои беҳтарин зиндагӣ дора. марҳамат, фақат серьёзниётон ака мега сум дар кор арзон мондем, ба ҳамин хотир хай фурӯшта мондем, лозим боша занг мезанем бача азиз. шаҳри Ҳисор, Уртабуз. мегзарем ба якумин квартираи фурӯше ки дар Душанбе қарор дорад дӯстон. медонен як хонага квартира дар этажи дуюм бо масоҳати 27 квадрат дар Гипразем дар Душанбе дар қафои заправкаи Тоҷирон қарор дорад. доми 6 ошиёна мебошад, ду тиреза дорад дӯстон азиз. дар этажи дуюм бо чизу чорааш савдо мешавад. аз киначкаи автобусҳо, маршруткаҳо 300-400 метр дур. 27 квадрат, нарх 300,000 сомон, боз муомила дорад. алиши вариант нест, кредит вариант нест, фақат суми зинда. Гипразем, Душанбе, пушти заправкаи Тоҷирон занг бизанед. рақамҳои 7606-та связ баромада метавонед. аз куҷо шумо да хона дар кор, чанд квадрат дар кор, чандум этаж дар кор, ёки хона то чанд сума дар кор, чанд сотиқ замин дар кор, ҳамаша дӯстон шумо фақат комментария кунед. мо комментҳои шуморо мехонем, одамои дора баъд рӯӣ мекунам, бо рекламаш кардан мегирем. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯше ки дар Душанбе қарор дорад дӯстон. анаи квартира 49 квадратаи духонагаҳаи дар этажи шашумаи дар Душанбе дар Корвон қарор дорад. ана хона мана хона дӯстон. 279,000 сомон дар шаҳри Душанбе дар наздикии бозори Корвон. ҳама одамое ки ҳамин тарафҳо шумо хона мекуфтен, киҷо шиден тамошо кеста бошин, агар хай намисен ки бародар Савдо ТЖ ма тамошо кардестам. айна диден
دلچی معلومات چه زنگ بزنن بگیریم بچه عزیز. 279,000 سومون باز انشالله که معامله داره. خونه در حالتی کروبکا بیز پیریگرود که دلچیش ختان میکنن یا که مسیح کنن سویمول کدام میتا اویدی همش دوستان زنگ بزنن. دوستان میگذاریم با سیومی لیمپوپوی فروشی و چی میگه اپارات ماروژنیک فروشی. فروخته می شود اپارات ماروژنیک و لیمپوپوی کودکانه. سزونی لیمپوپو شید. همی گرم کشید بچه عزیز. همی بگه ساعتای 4-5 میگیرن لبوی محله میرن. همی بین 2 ساعته 500-600 سوم جمع کرده میگیرزه میره بچه عزیز. اینه مرحمت. ماروژنیکش اپاراتش 8000 لیمپوپو بوشاگه 13000 سومان. ادرسو در ناحیه رودکی از خیتوی آوردگی های دوستان. بهترین وریانت بیزنس. زنگ بزنن بگیرن کودکا قطعی خوشحالی کرده زندگی را دوام بتین بچه عزیز. این مرحمت لیمپوپو و ماروژنیک اپاراتش. میگذاریم بعد چهارمین کوارتیره فروشی که در دوشنبه قرار داره. 190,000 سومون در امی دوم در اتاج اول یک حجرگاه مساحت 30 کوادرات در زرافشان در زرنیسار در شهر دوشنبه نزدیکی پلیکلینیکای 14 پاسلسوی امریکا و ازبکستان. خب تاکسی های حصار رگر شهرینه خلاصه خطون طرف را میدونی بچه‌ز گرین آباد هم طرفام گاریا چی توچکا میگه کو 190 تا 30 کوادرات باز ارزان میشه و زنگ بزنین. میگذاریم با پنجمین کوارتیره فروشی که در کجا قرار داره در دوشنبه قرار داره. 99,000 سوم میگه. بچه 24 کوادراتش ما گوش کننده کی. کوارتیره فروشی یک حجرگاه کوارتیره در اتاج یکم 24 متر کوادراتی در وین گردوگ در دوشنبه. общежитие بچه کو میدونین общежитие یعنی که общی زندگی میکنن کو حجت خونه‌ش هم یک گای مقصد کوخنیش هم یک گای 24 کوادرات های 99,000 سوم میگه. های لازم تون باشه اگر زنگ بزنین فقط دوستان بهوده ناراحت نکنین. و دوستان میگذاریم با ششمین خانه فروشی. خانه فروشی روان کردن که نزدی حولگی در مسکوسک اوبلاست گورود چخوف 200 سوتیق دو خانه 2,300,000 روبل باز معامله داره. علیشی به خانه یا کوارتیره در دوشنبه وحدت باشگر علیش میشه. مکتب صدیق مگازین 2 کیلومتر دور از خانه. حجتاش تیاره. رегистрация када мешава Московская область город Чехов участка ай Москва мега 70 километр аз худи шаҳри Чехов 10 километр дур. ина дӯстон 2,300,000 рублюси бо занг бизанед. و دوستان میگذاریم با هفتمین خانه فروشی. آدمایی که دو اتاژه خانه گفتسن خانه ارزونک
шаҳри ваҳдат мелкомбинат 5 хона 2 сотиқ, обши 150 метри квадратӣ, 420 000 арзиш. ватсап рӯи экрантон. хонаҳо мегӯяд 2 та 6 ба 3, 3 тош 5 ба 4, 2 то коридори 10 ба 3, ремонт нав кардаги кирпични хона, калидор ҳаст. хонаҳо абои кардаги, об свети постоянӣ то сентри ваҳдата 5 минута роҳай, 2 этажай, 420 000. просто дӯстони шӯхӣ несте бачако. занг за азуми канали мо рафта ҳозир барем бихаренаш. дӯстони азиз, якта магазин равон кардан. обши магазин ки бинед дар лаби роҳи калон қарор дорад. обши 5 ҳуҷра ҳай дӯстон. бовар кунем беҳад удобни, беҳад зур барои бизнес кардан варианти беҳтарин ҳай. дар ҳами пеши ҳами магазин дӯстон об ҳастае ки 24 соат ҳавли стяжка склад дорад. хуб, лаби роҳи калон дар шаҳри бохтар дар ноҳияи вахш бозорчаи кирофи 1 аст ку дӯстон. ана ҳамиҷа қарор дорад. обши 5 дона 5 ҳуҷрага ҳай, яъне ки 5 то магазинам бигем хато намекунем. мактаб наздикиштай, масҷид, садиқ, бозору беморхона, аптека, ҷамоат ҳамаш ҳастай дӯстон. раҳи калондай, ҳами пеши трассаи калондай дидисан қарор дорад дӯстон азиза. ҷои серодам, пуродам наздикии мактаб. хулоса вақте ки магазин мекунен, аптека мекунен, ягон склад мекунен, ягон сехи дӯзандагӣ мекунен, беҳад ҷош ҷои зурай. мега ки 550 000 сум мегум, бо арзонаш мекунам. иншоалло муомила дорам. дӯстони азиз, кадомитонда лозимай? ҳамин шахсияда хай сум дар кор. ба ҳамин хотир хитон медонем ки дар давр замони ҳозир нарх наво гарини қиматай. ин шахсият арзонтар мон ки ҳами савдошо камбудим ҳал шавад. хеле ҳолатҳо дӯстон бисёр мешавад. кадомитонда лозимай? кириф 1. адреса гӯш кунед. шаҳри бохтар, ноҳияи вахш, бозорчаи кириф 1. аз бозори ҳоҷи шариф ҳами 2 ё ки 3 километр роҳ масофа дорад. дуруям қадарай. 2 рақам дасти ватсап рӯи экрани шумо. азуми канали мо дӯстон муроҷиат кунед. иншоалло ки бо муомилаи состон мекунам. бовар кунен ягонташа метонен сехи дӯзандагӣ, як хонаша аптека кунен, якташа магазин кунен, якташа мисол ягон хулоса барои бизнес удобни, беҳад удобни зур кардагиай. далши маълумотша зангза бигиред дӯстон. 550 000 сомон боз арзон мешавад. азуми канали мо муроҷиат кунед. ҳамин наворда лайк бонед, дар ҳамин канал подписатсия кунед ки ҳамин навори мо тоб рава магазин савдо шавад. ва дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки 3 комната ҳай. 3 комната ҳай, 3 сотиқ замин дорад. дар шаҳри душанбе дар корвон қарор дорад. 985 000 сомон ҳай. чӣ хеле ки мебинен хона бо тамоми шароитҳои хуби замонавӣ, ба талабот ҷавобгӯ кардагӣ. мақсад тайёр ай дӯстони азиз. мегирен ҳамин зиндагиро сар мекунен. 3 хона 3 сотиқ 985 000 сомон. иншоалло ки бо арзон мешавад. азуми канали мо ба дили пир муроҷиат карда метонен. дӯстон чизе буд роӣ карден, хоҳиш карден, комментария карден, нависонден, ҳамаша ҳаракат кардем, навортон кардем. далшибо барои реклама ҳамин ватсап ма рӯи экрани шумо мебарояд бачаҳо. чизе ки ҳастай, хонаҳай, заминай, квартира, аппаратехника компания, дар ҳамин ватсап рӯй кунен, рекламаи фасон када фурӯхта метем. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. телеграм каналам дастгирӣ кунем бачаҳо. ва дӯстони азиз, кадомитон ҳами наворои Саудо ТВ-ра дар ютуб тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.